Салому алайкум ва раҳматулло, бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза нархҳои гӯспанд, биз, бизи очабача, гӯспанди очабача, така, қишқор, бизи гӯспанди российский, бародаро, бизи покистонияй дар ин навор ҳаст. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед, як дона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед, дар бари зангула мебурад, бародаро, ҳатман зангуларо гирён кунед, то ки аз ҳар як видеои мо бехабар намонед. Худо нигаҳбонтон бошад. Курси имрӯза дар рӯи экран, видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Ина, бародарои, гӯспандои российский бинед, вообще роҳат мени, якум бора кардем. Ира чанд кушед, тағои? Ира чанд мегӯ? Якним 1500 сомон қати бачаш мегӯяд. 1500 сомон. Дида, тағои, ира чанд мегӯй? 3000. Мошаалло, 3000 сомониш мегӯяд. И бозор чанд шикар? 2800 бозор кардаш, додагиш. Иша чанд мегӯй, тағои? 28. Бозор чанд чӣ кард? Ира 2800 сомон мега, бозорда 2400 шикан, додагиш нест. Иша чӣ, тағои? 2800 гирам, 2800 мега, бозорда дар 2400, додагиш нест, бародарон. Ба як ҳоли зор раҳ мегардад. Тағоира чанд меге? Ая камана ака, и чанда? Ина 2500 сомонӣ мега. Иши 2800, 1800 ё ду? Ира 2800 мега, бародаро. 2800 сомонӣ, қишқорои калон калон. Ина, бародаро, қишқор фарбе соза. И чандаш мегӯй? 2800 сомон. Бозор чанд чӣ кард? 2400, 2500 бозор кайсасаш, бародаро, дақиқа додагиш нест. Иша чанд мегӯ, ака? Иша 2700 сомон мега. Бозор чанд чӣ кард? 2300 сом бозор кардиш, бародаро. Чанда номро? 934 03 03 06. Ина, бародаро, қишқорои фарбе дар корту бошад, занг занед, арзон кардан метиҳад. Якам шиносай, марҳамат, занг занед. Ака, ира чанд меге? Мошалло, ина қишқора 4000 сомон мега. Ира би рӯшели рӯи одам ай. Ира бозор чанд ка? Бозорда 3300 ишкан, бародаро, додагиш нест. 4000 сомонӣ мега, қишқори фарбе дар бозори Калхусибор. Ҳалол тубо. Бизи очабачара 1200 сомон мега. Ям я чашака 1200 сомон. И бозор чанд чикар? 900, 950 ҳазор бозор кайс ҳастеш, дақиқа додагиш. Иша чанд меги, ака? Иран модай, а? Иран модай, бардоро, 900 сомон нархаш. И гӯспанд чи? 1500 сомон ин гӯспанда мега. Ай шумо чи, ака? 1700 сомон қишқори фарб. Қишқора 1700 сомон мега, бу савдо мешавад. Ина, бародаро, гӯспандо барои иша 2000 сомон мега. Иша чанд гуфти, ака? 1600 сомон иш. И бозор чанд ишука? Ира, бародаро, 1600 сом бозор кард, ира 1300 сом. Дақиқа дулагишон нест. Нархи навои гӯспанд. Ёра чанд кай, тағоиҷон? 1700. И покистония ё? Ин бузи покистонӣ 1700 сомон. Иш чи, ака? Ирам 1700 сома ё? Ира 800 сомон мега. Иш чи? Ишам 800 сомон. Бародаро, нархи навои бузи така. Бародаро, бузи покистонӣ 6000 сомонӣ. 6000 гуфти ё? 6000 сомониш мега. Гӯшҳоро бинед, чанд қаянд. Ин бо бағыз будаст, бағызай, ин бо бағызай, бародаро. Ира бозор чанд кар, ака? Бозор 6300 ду чака. Ҳардиша? Ира қатъи ӯ 6300 сомон. Иша худаш тоқа чандай? Ин 3000. Худаш тоқа 6000 ая? Худаш тоқа 6000 ай, не 3000 бародаро. 7.5 та пулгириш бадам. Ҷои пул гириш ҳарча 7.5 ҳазор сомонӣ мега. Покистония. Иш чанда яка и майдакиш? 17? Иран покистония ё? Иран 1700 сомон мега, Иран покистония ё ёшай. Майда ҳай. И гӯспандош яка? Гӯспандор якними? Гӯспандои 1500 сомонӣ бародаро. Ай шумо ака? Ҳо. Ҳамаш якними. Ёрам якнимия? Ёшам бародаро ҳамаш 1.5 ҳазор сомонӣ. И бозор чанди шукар тақрибан? 1100, 1200. 1100, 1200 бародаро бозор кайс аст шуд, дақиқаи додагиш нест. Ҳамитари бисёр мепурсанд. Бузи покистонӣ. Ина бародаро, бузи покистонӣ бо буғизи. Ина бародаро гӯспанди очабача. Гӯспанди оча. Ака ира чанд меге? 850 сом. Ҳарди бачаҳоям я? Не, ӯ ҷудо. И қати ачаш 2.5 сом. 2.5 ҳазор сомониш мега. Қати ачаш. Ира бозор чанд кард? Бозор 2100. 2000, 2100 бозор кайс асташ бародаро, дақиқа додагиш нест. И худаш тоқа чандай? Ин худаш тоқа бародаро 850 сом барача. Иши қати ачаш, инам қати ачаш бародаро 2.5 ҳазор сомон оча бача. Инам бозор ҳамун 2000, 2100 кайсан? Инам 2000, 2100 бозор кайс асташ бародаро, дақиқа додагиш нест. Ин покистония чанд гуфтӣ? 1400. Ин бузи покистония 1400 сомон мега. 1400 сомон бузи покистонӣ. Ин барачора 1000 сомонӣ мега. Иш нара, иш мода. 1000 сомон бо савдо мешавад. И бозор чанди шукар? 850. 850. Бозорда 850 шукар бародаро додагиш нест. Ёли ёш. Қапша. Акай очабачара чанд гуфте? 22 мега. 2200 сомон гӯспанди очабача. Ин бачаям я ё? 2200 сомон. Иша чанд гуфте ака? Ура 12 харид. 1200 сом ира харидам. Очабача 2200 сомон. Ина гӯспандаи очабача 2000 сомонӣ. Гӯспандаи очабачаро 2000 сомонӣ мегӯяд. Ин бозор чанд шукар ака? Бозор чанди шукар? Саҳари ҳарча 41 кардам. Саҳар ҳарча ё ҳарча 2000 сомонӣ мега ҳар очабачаан. Саҳарда арзонтар шукан бародаро дар қад додагӣ шуд. Гӯспандаи очабача. Бачаш хардаш нара. Нара не? Ҳарди бачаҳош қишқорам бародаро.